ана бародаро як сар гови сеюнзой, як сар гови сеюнзой 3 рӯз мешавад гусала карданша. гови қирғизӣ шивед карпатай бародаро, шиведи тоза қати карпати тоза гибрид шудаги чизай. гова хушрӯ тамошо кунед. нози дандоношам нишон метем, ҷӯшиданшам нашуд, хурдан саломатиш аҳли ва осонҷӯшӣ ҳама ҷиҳата ягон хел камбудӣ надорад. 15-16 литр шир дорад бародаро. фалла шир додестай 13 литр ширда ба кафолат метем. 13 литрашда гарантияш хати метем бародаро. гова тамошо кунед. каседа маъқул мешавад, занг зада хайрдорӣ мекунед. одами хушрӯ тарбият мекунад, иншоалло мумкин 20 литр ширам гирад, барое ки фалла шир 13 литрда ҷавоб бародаро. 15 литр шир дорад, 13 литрашда гарантӣ метем. ҳозир ҷӯшиданошам нишон метем. ина бародаро гов ҳуя ягон кас ина қапидагиам неста. ина ҷӯшиданош 4 синаи ободи як хела дорад бародаро. ина тамошо кунед. ҳар 4 сина осон ҷӯшад. баъд ширшам ранги қаймоқ беҳад, шири ғавси хушрӯ дорад. ина як вақта синаи хели ду вақтаву чине бародаро. халта синаша тамошо кунед. ина гусалачашам ранги моҳия беҳад гусалачи фасон дорад. дандонша кушоед бародаро, тамошо кунед. ина дандонои гови ёшай иншоалло одами гирифтагӣ раҳматиша мегӯяд бародаро. тамошо кунед. каседа маъқулай занг зада харидорӣ мекунед бародаро. ина тамошо кунед. бародаро масъалаи нархаш бошад 28500 сомонӣ, 28000 камтарак муомила плюс даставка. то дари хонатон даставка кара метем бародаро. даставкаш проблема не. то дари хонатон даставка кара метем бародаро. 28500 сомонӣ иншоалло муомила дорад, плюс даставкаям худо хоҳад карда метем. каседа маъқул бошад занг занед. 13 литр шир ба гарантия ба кафолат бародаро. ина занг зада хайрдорӣ кунем бародаро.